салому дуруди бепоён ба якояки шумо ҳамдиёрони азизу арҷуманд. Як марди тоҷир буд ки ӯ ҳамеша аз деҳа бо хари худ ба шаҳр намак меовард ва намак мефурӯхт. Ва ҳамеша ӯ аз болои як кӯприки ки аз болои дарё гузошта шуда буд мегузашт. Ва рӯзи нохост хар ба дарё афтид ва миқдори аз намакҳоро об шуст. вақте ки хар аз об берун баромад, эҳсос кард ки бораш сабук шудааст, чун мард 200 ё 300 килограмм намак тавассути хар ба шаҳр меовард. ва ҳар маротибе ки он хар ба назди ин дарё меомад, коре карда худро ба дарё меафканд ва миқдоре меистод ва об намакҳоро мешуст ва ӯ бораш як миқдор сабук мешуд. мард дид ки агар ҳамин гуна рафтан гирад хеле зиён дида истодааст. 1 маротиба, 2 маротиба, 5, 10 маротиба хар ҳамеша ин гуна мекунад. тасмим гирифт ки шуғлашро иваз кунад, яъне ки ӯ ҷои намак 300 кило пахта гирифт ва ба хар тавассути хар онро ба шаҳр мебурд. вақте ки назди руд омадан, назди он дарё омадан, хар мисли ҳар вақта худро ба дарё афканд ва миқдори истод. мард ҳам гузошт чӣ қадаре ки хар истод ва хар вақте аз об берун омад, эҳсос кард ки бораш сангинтар шудааст, вазнинтар шудааст. 300 кило 500 кило шуд ва ӯ бо як душворӣ роҳ мерафт. мақсад аз ин тамсил, мақсад аз ин ҳикоя чи аст? мо набояд ҳамаи борҳои зиндагиро, мо ҳамаи он чизҳое ки дар зиндагӣ ба сари мо меоянд намак эҳсос кунем ва ба ҳар рудхона, ба ҳар об худро биафканем то он сабук шавад. баръакс баъзан вақт ин ҷараёнҳо бори моро дучандтар мекунанд, сангинтар мекунанд, ки таҳаммули он, ки ҳамли он барои мо сангинтар мешавад, номумкинтар мешавад, душвортар мешавад. яъне ки мо қиёс кунем ки чӣ ба дӯш дорем ва ба куҷо мебарем.